салом дӯстони азиз, AI подкаст бо шумост ва ин аллакай барномаи навбатии мо бахшида шудааст ба хабарҳои зеҳнисунӣ дар ҳафтаи гузашта ки баромаданд ва имрӯз бо Хуршед мо боз ин хабарҳоро баррасӣ мекунем. Биёед рафтем. Хуршед, салом. Валейкум ассалом. Чӣ хел? Корҳо нағз? Корҳои мо нағз, корҳои AI он қадарам нағз не. Ҳаводидан дар кор. Чӣ хабарҳо ҳаст? биё хабарҳоро сар мекунем, баррасӣ карданаша, барое ки фикр мекунам хабарҳои баъзе ҷолиб ҳам ҳаст. Аз ҷумла имрӯз ҳаракат мекунем, вақти бисёре сарф накунем барои ин кор. Ва яке аз хабарҳои аввалине ки ин ҳафта ба фикрам машҳур шудагӣ буду, диққати худи маро ҳам ҷалб кард, хабари аз ширкати Apple буд ки Apple бо ширкати Google аллакай як созишнома баста истодаасту. тариқи ин созишнома аллакай моделҳои Gemini пайваст мешаванд ба Siri. ин замон мо метавонистем ки боз ҳамун ChatGPT-ро пайваст кунем, яъне моделҳои OpenAI-ро ба Siri ва Siri аз онҳо истифода мебурд, лекин як бора топ хӯрда аллакай ба Gemini пайваст карда истодааст. Сабаб дар чӣ бошад ба фикри худат ва чӣ гуна ин тағйиротҳо метавонад ки ба истифодаи рӯзмарраи Siri-ю ба истифодаи рӯзмарраи Gemini таъсир расонад? Хабар дар ҳақиқат хеле ҷолиб аст. Аммо ин хабар ду моменти муҳимро ба фикри ман дар инҷо кушода мекунад. Якумаш он ки ҳама мегӯянд ки Apple дар масалан ҳамин гонкаи AI ақиб монд ё ки рақобат кардан натонистааст. Дар асл гирем Apple ба ин гонкаи AI умуман дохил шудагӣ ҳам нест. Дар аз аввал бо ChatGPT ҳамроҳи ChatGPT ва OpenAI мехост ки интегратсия кунад ба системаҳои оператсионии худ ва айни замон ба Google гузашта истодаанд. Ва боз илова ба ин хабар он аст ки ҳамон моделҳои локалие ки истифода мебаранд айни замон барои таҳрир кардани матнҳо, барои масалан ҳамун AI помощник гӯем ки дар телефонҳои мобилӣ ва дар компютерҳои Apple дастрас аст, онҳоро низ ба моделҳои Gemini гузарондани ҳастанд гуфта ин хабар ҳам ҳаст. Ва Apple мехоҳад ки яъне диверсификатсия кунад, аз як поставщик, аз як масалан модели OpenAI вобаста набошаду, балки масалан як қисми корҳояшро моделҳои Google низ иҷро кунанд. Зеро масалан дар вақте ки сармояҳои OpenAI масалан ба охир мерасанд ва ширкат шояд ки даромади он қадар гирифтан натонад, метавонанд яку якбора нархҳоро қимат кунанд. Ки ин масалан ба ширкати Apple зарбаи сахт мерасонад, зеро барои истифода бурдани зеҳнисунии тариқи масалан таҷҳизоти Apple барои на ҳамаи он Apple аз мо масалан аз истифодабарандаҳо маблағ мегирад, то ки бо он хароҷотҳоро гираду рӯйпӯш кунад. ин мақсад дар бораи моделҳои локалӣ аст. Аммо дар вақте ки мо аккаунтҳоро пайваст мекунем, хай дар инҷо ҳар кас маблағашро худаш пардохт мекунад. ба ману худат ҳамчун як истифодабарандаи оддӣ ягон чизи ҷиддӣ тағйир меёбад ё не? Не, фарқаш не, яке Gemini мешавад, ChatGPT мешавад, DeepSeek мешавад, чизе ки бошад як модел кор мекунаду вазифаро иҷро мекунад. Акнун бале, барои чӣ? Барои он ки ҳамаи ин моделҳои забонии бузург, LLM-ҳо, ҳамаи онҳо дар ҳамон асоси як технология ташкил карда шудагӣ ҳастанд. Хай баъзе тағйиротҳо доранд, масалан дар бобати векторизатсия кардани маълумот, дар бобати дастгирӣ кардани миқдори забонҳо, дар бобати масалан роҳе ки бо онҳо масалан сарчашмаҳое ки бо онҳо ҳамин моделҳоро омӯзонда истодаанд, масалан чӣ тавре ки ламро медонем дар асоси ҳуҷҷатҳои масалан илми омӯзондагӣ аст, масалан дар ChatGPT дар асоси баъзеи маълумоти веб-сомонаҳо омӯзондагӣ аст. Масалан ҳамин моментҳои хурд агар фарқ кунад ҳам, лекин дар асл LLM ин ҳамаш дар як намуд, дар як шакл, дар як технологияҳо кор мекунанд ва барои истифодабаранда фарқ надорад ки кадом LLM-ро истифода мебарад, махсусан дар вазифаҳои ҳаррӯза масалан. дар масъалаи иштироки Apple дар ҳамин ҷараёни коркарди зеҳнисунӣ
оз гуфта истодаӣ ки иштирок кард ё ки накард, беҳтараш ки ҳамкорӣ кард. гуфтам мешавад ки вай иштирок карду, лекин натавонист ки як дастоварди муайян дошта бошад. Аз ҳамин сабаб ба чизҳои молу маҳсулоти дигар ширкатҳо айни замон такя карда истааст. Хусусан агар ки худи ҳамин философияи Apple-ро ба назар гирем, ки аз ҳамон аввал ҳаракат мекарданд ки тамоми нарм афзорҳо, тамоми барномаҳое ки коркард мекунанду месозанд аз худашон бошад, тамоми технология аз худашон бошад, ҳатто ба чипҳои худашон гузаштанд. Як қисмати ҳамин философияи худи Apple буд, агар масалан хел қабул кунем, ки ҳама чизашон худашон месозанд, худашон коркард мекунанд ва худашон дар ҳамин технологияҳо истифода мебаранд дар мол маҳсулотшон. Лекин айни замон омада дида истодем, ки ба аввал молу маҳсулоти ба моделиҳои OpenAI такя карданд, акун аз OpenAI даст кашида ба Gemini такя карда истоданд. Шояд ин нишонаи иштирок накардан дар пойгаҳ, яъне гонкаи AI гуфти худат нею баръакс ноком шуданашон дар ҳамин соҳа буд. Онҳо хостанд иштирок кунанд, лекин ягон дастовар карда натавонистанд. акнун метавони ҳа ё не гӯӣ? ба ин савол ҳа ё не гуфтан каме мушкил аст, барои он ки боз дар он ҷо бисёр маълумоте ҳаст ки мо масалан шояд хабар надоштагӣ бошем, барои он ки ин маълумотро ширкати Apple ҳеҷ гоҳ фош намекунад, намекушад, барои он ки мо ноком шудем аз ҳамин сабаб масалан ба ин ҳамкорӣ даст задем гӯяд, аллакай масалан нархи саҳмиҳошон меғалтад ва зарари ҷиддӣ мерасонад ба ширкат. дар ин ҷо дар бозор худаш қоида ҳамин аст ки тез ҳаракат кардан дар кор, тез ҷунбидан лозим аст. Масалан онҳо шояд ба ягон комёбиҳо, ба ягон дастрасиҳо дар ин соҳа омада расанд, лекин айни замон не. Айни замон ки надоранд, ноком шуданд ё нахостанд, ё масалан гӯем ки дар як ҳолати ногувор монданд, ки онҳо умуман интизор набуданд ки ҳамин LLM дар вақти кӯтоҳ инқадар масалан машҳур мешавад ва омода набуданд барои ин. Сабабҳо хеле бисёр шуда мумкин метавонад, аммо натиҷаро мебинем ки Apple айни замон технологияи худашро надорад. Масалан то чипҳои худро масалан коркард кардан ҳам онҳо ба чипҳои Intel масалан такя мекарданд, аз чипҳои Intel истифода мебурданд ва муҳлати шартномашон ки ба охир расид, то ин муҳлати шартнома ба охир расидан онҳо чипҳои худро коркард карданд. Шояд ки дар ин ҷо ҳам ҳамин ҳолати чунин ҳолат бошад, ки онҳо масалан барои бозорро аз даст надодан, ба бозор тариқи OpenAI аввал даромаданд, акнун мехоҳанд ки масалан дар ин бозор тариқи Gemini худро устувор кунанд ва дар ин муддате ки онҳо бурд мекунанд аз ин ҳамкорӣ кардан, онҳо ягон шояд LLM худро ё ки ягон технологияи дигари худро коркард кунанд, омода кунанд ва ҳамин ки муҳлати шартномашон ба охир мерасад, тамоман ба технологияи худ гузаранд. хуб, ин бошад ки чизи қарори муваққатӣ бошад. Хуб, вобаста ба он хабаре ки ширкати Anthropic ба дастрасӣ ба моделҳои худашро маҳдуд карда истодааст, фикр намекунӣ ки шояд ин натиҷаи соли гузашта як хабар баромада буд, ки баъзе хакерҳо бо истифода аз моделҳои Anthropic кадом як сомонаҳои калонро шикастанду корҳои хакерии ғайриқонунии худро амалӣ намуданд? фикрам алоқамандӣ надорад. Дар ин ҷо агар аз нуқтаи назари техникӣ гирем, ҳамин масалан курсор Anthropic-ро масалан шикаст гӯем, агар беҳтар мешавад технологияшро, барои он ки вақте ки масалан Claude Code муроҷиат мекунад ба серверҳои Anthropic, онҳо масалан ҳар хел ҳедер заголовкҳо доранд, ки заголовкҳои махсусро истифода мебаранду муроҷиат мекунанд. Ва вақте ки масалан курсор муроҷиат мекунад, ӯ худро ҳамчун курсор не, ҳамчун Claude Code дархостро мефиристондагӣ, ин технология номаш spoofing аст. Вақте ки онҳо мегиранду масалан хедерҳои Claude Code-ро дар курсор истифода мебаранд ва серверҳои Anthropic фикр мекунад ки ба онҳо аз агенти худашон дархост омада истодааст, аз ҳамин ҳисоб лимитҳои калон медиҳанд ва масалан серверҳои худро аз ҳад зиёд гӯем, агар нагрузкаашро зиёд мекунанд, аммо дар асл гӯем агар ин чиз яке аз як хел бонусе буд, ки танҳо барои кор истифодабарандаҳогони Claude Code.
аммо аз онҳо гирифтанду инҳо сӯистифода карданд ва аз ҳамин сабаб онҳо моделҳои худро гӯем агар маҳдуд карда наистоданд, аммо моделҳои худро барои ҳамин барномаҳое ки дигар ширкатҳо коркард мекунанд мехоҳанд ки гӯем агар бехатар кунанд ки то ки онҳо сӯи истифода накунанд аз бонусҳое ки онҳо мехоҳанд новобаста ба мизоҷҳои худ пешниҳод кунанд. Барои он ки он чизе ки масалан курсор истифода мебарад ба мизоҷҳои худаш пешниҳод мекард. Дар ин ҷо масалан он мизоҷҳои антропик нестанд дар асл. хуб, раҳмат додар барои фаҳмондан. Ба фикрам баъзе нозукиҳо ҳаст ки дар ҳақиқат бояд ки ба назар гирем. Як хабари дигар мондагӣ аст. Ман фикр мекунам ҳамин хабар агар ки баррасӣ кунем хеле ҷолиб мешавад. Ин истифода бурдани зеҳни сунъӣ дар соҳаи тиб аст. хусусан хабар буромадаи буд ки ширкати Антропик, боз ҳам бармегардем ба ҳамон Антропик, васеъ кардани функсияи модели Клодро барои истифода дар соҳаи тандурустӣ ва илм эълон кард ва пештар аз ин ҳатто ChatGPT ҳам гуфтаи буд ки ChatGPT-ро акнун дар соҳаи тиб истифода бурдам ки барои масъалаҳои тибби аниқтараш, яъне ки истифодабарандаҳо метавонанд ки бо вай маслиҳат кунанд. Ҳарчанд пештар бисёриҳо аз ҳам коркардкунандагоҳ, ҳамин гуна ширкатҳо, ҳам дигарон ҳам огоҳ мекарданд ки ҳаракат кунед аз зеҳни сунъӣ дар ин соҳа ҳамчун маслиҳатгар истифода набаред, чунки вай метавонад ки ба хатогиҳои ҷиддӣ роҳ диҳад. чӣ тағйир ёфт? Барои чӣ акнун худи ҳамин ширкатҳо ҳаракат карда истоданд ки барои истифода бурдан дар соҳаи тандурустӣ чӣ кунанд? Ҳавасманд кунанд истифодабарандаҳоро? ё ин ки ин ҳам як роҳи тиҷорат асту дида истоданд ки хоҳанду нахоҳанд мардум истифода бурда истодааст ва ҳамчун имконияти ба даст овардани маблағи иловагӣ мехоҳанд ки ин соҳаро рушд диҳанд. Акнун дар аввал масалан ҳама чӣ тавре ки медонем сирри тиббӣ гуфтагӣ мавҷуд аст ки инсонҳо намехоҳанд ки сирри тиббии онҳо фош шавад. Аз ҳамин сабаб бисёрҳо нигарон буданд ки зеҳни сунъӣ чӣ тавр кор мекунад. Аз тарафи дигар ҳамун галлюсинатсияҳои масалан ҳамин моделҳои бузург водор мекарданд инсонҳоро хавотир шаванд ки дар ҳақиқат маслиҳати медодагиаш ба саломатии онҳо фоида мерасонад ё ягон аз худаш ягон маълумоти бардурро пешниҳод мекунад ва ин баръакс масалан зарар мерасонад. Ва айни замон шояд сабаби асосияш боз ҳам ин бозор бошад, зеро чӣ тавре ки медонем маблағҳои хеле зиёд дар соҳаи ии аллакай сармоягузоришудагӣ ҳастанд. Сармояҳо беохир нестанд. Шахсони сармоягузорӣ кардагӣ мехоҳанд ки масалан баъзеашон шояд мехоҳанд экзит кунанд, масалан аз проект бароянд саҳмиҳоашон фурӯшанд. Баъзеашон шояд хоҳанд ки фоида бинанд, масалан фоидаи новобаста пулӣ. Баъзеашон шояд талаб кунанд ки ширкат новобаста даромадашро нишон диҳад ки чӣ тавр масалан сармояи гузоштаи онҳо дар ҳақиқат барои ягон натиҷа ба даст овардан истифода шуд ва онҳо маблағи пулӣ кор кардан метавонанд ин ширкатҳо ва сармоягузорон низ фоида дидан метавонанд. Ва айни замон ба фикри ман қисми сабаби асосияш дар он аст ки сармоягузорҳо шояд кам шудагӣ бошанд. Барои он ки онҳое ки сармоягузорӣ карданд то ҳол ин ширкатҳо фоидаи калон дидагӣ нестанд ки гӯем ки айни замон агар гӯем ки ақаллан ҳадди ақалл 50% сармоягузорони Антропик агар ки саҳмиҳои худро фурӯхтан хоҳанд, шояд ки он қадар харидор ёфт нашавад. Барои он ки ҳам нархи саҳмиҳо қимат аст ва шахсоне ки аллакай маблағҳои пулӣ доранд бисёриҳошон сармоягузорӣ кардагӣ ҳастанд ва он сармояшон роли баргардондагӣ нестанд ки боз ба дигар ҷоҳо сармоягузорӣ кунанд. Аз ҳамин сабаб ба фикрам инҳо мехоҳанд якумаш ки боз ҳамон хабари пешина ки хароҷотҳои худро камтар кунанд ва аз сабаби дигар сарчашмаҳои даромад кобанд. Масалан барои чӣ соҳаи гӯем агар аз тиб сар карданд, барое ки ин соҳа аз соҳаи аз ҳама паҳншудатарин аст ва қариб ки ҳар як шахсе ки дар замин зиндагӣ мекунад ба духтур ниёз дорад. Шояд баъд аз ин соҳаи навбатӣ соҳаи хӯрокворӣ шавад масалан, барое ки ин ҳам соҳаи хеле паҳншудатарин аст. Шояд ки баъд аз ин масалан интернет мағозаҳоро вай кунанд, аммо айни замон аз соҳаи тиб сар кардагӣ ҳастанд ва чӣ тавре ки дар хабари худи сайти Антропик бинем агар
масалан клод дастрасӣ пайдо мекунад ба ҳамон классификатори байналхалқии бемориҳо ки ин як агар энциклопедия аст, мкб энциклопедия ҳаст ки дар бораи бемориҳо маълумот дорад, дар бораи табобати онҳо маълумот дорад ва ин маълумотҳо маълумоти матнӣ аст ки барои LLM-ҳо ин чиз хеле хеле қулай аст барои кор кардан ва дар асоси ҳамин маълумоти ҳамин международный классификатор болезней агар онҳо метавонанд вобаста ба шикоятҳои инсон ҳамон ягон табобаташро пешниҳод кунанд ва дар ин лиҳоз онҳо метавонанд маблағҳои пулӣ низ кор кунанд аз сабаби он ки боз ин ҳам реклама мешавад, боз ин ҳам масалан ҳамун клод метавонад ягон дорои ширкатҳои махсусро пешниҳод кунад ки аз фурӯши онҳо боз фоидаи иловагӣ мегиранд. Масалан гӯем ки партнёрства мекунанд бо ҳамун ягон истеҳсолкунандаи дороҳо ё ки бо ширкатҳои масалан ки хизматрасониҳои тиббӣ пешниҳод мекунанд бо частни клиникаҳо гӯем агар ва ин дар асос роҳи пулкоркунӣ аст ва шояд ки фоидаи калон низ расонад барои он ки масалан вақтро хеле хеле сарфа мекунад нисбат ба оне ки хезаду соатҳои дароз равад, дар навбат истад дар духтур ва дар натиҷа боз ҳамон маслиҳате ки клод медиҳад ҳамон маслиҳатро диҳад. Ва дигар тарафаш ба хиёлам ҳамин аст ки баъд аз он ки ҳамин LLM биромад чӣ тавре ки барномасозҳо онро истифода мебаранд, масалан дар дигар соҳаҳо дар соҳаи маркетинг истифода мебаранд, духтурҳо ҳам онро низ ба фикрам хеле хеле васеъ истифода мебаранд, зеро ки вақте ки ба духтур муроҷиат мекунем ва он духтур аллакай ҳамин маълумотҳоро аз LLM мепурсад, ин фарқ надорад ки аллакай мо новобаста аз LLM дархост кунем ё ки духтурҳо дархост кунанд. аксарият шояд ки дар бораи умуман ҳифзи маълумоти шахсӣ тамоман фикр намекунад, ҳифзи маълумоти тиббӣ ҳам аз ҳамин қабил аст ва доир ба масъалаҳои тиббӣ хоҳем нохоҳем аксарият гуфти худат ки маслиҳат мекунанд бо зеҳни сунъӣ вақте ки дар дасташон ҳамин чиз ҳаст. беш аз ҳама одамон дар бораи қулай будани технология шояд ки фикр мекунанд назар ба дигар паҳлӯҳои он. аммо агар гап дар бораи интихоби шахсӣ бошад, рост мегӯям ки росташро ман худам айнан бо ҳамин масъалаҳои тиббӣ ба зеҳни сунъӣ муроҷиат мекунам ва истифода мебарам, аммо ба ҳар ҳол мефаҳмам ки бояд ки ҳамун галлюсинатсияҳо кам карда шаванд то ин ки дар ин соҳа хатогӣ роҳ додан ба хатогӣ роҳ додан як мушкилоти зиёдро ба бор меорад. ва саволи охирон, ҳамин хабари охироне буд ки имрӯз мехостам баррасӣ кунем. Саволи охирон, худат истифода мебарӣ дар ҳамин масъала ё не ягон бор маслиҳат кардагӣ бо зеҳни сунъӣ дар масъалаҳои тиббу саломатӣ? бале, хеле хеле васеъ истифода мебарам ва маслиҳатҳои хеле муфид медиҳад, аммо ҳамон маслиҳатҳое ки медиҳад ҳам масалан доруе ки тавсия медиҳад ё ки масалан витаминҳое ки масалан тавсия медиҳад барои истифода бурдан, зеҳни сунъӣ як зинаи якум аст ки як самтро нишон додан ба хеле қулай аст. хуб, хулоса ҳамин ки аз зеҳни сунъӣ истифода бурдан мешавад, ҳама беҳамиам истифода мебарад, лекин протокол бояд ҳамин гуна бошад. бо зеҳни сунъӣ маслиҳат мекунӣ дар масъалаҳои тиббӣ, маслиҳати вай мегирӣ, лекин пеш аз истифода бурдан ва дар амал татбиқ кардан як бор бо духтур маслиҳат мекунӣ ва тасдиқи бояд ки инсон ҳам бошад, инсон духтур мутахассиси соҳа, то ки ҳамун маслиҳатҳои вай, маслиҳатҳои зеҳни сунъӣ ба зарари одам нашаваду, яъне дар ин ҳолат яке агар зеҳни сунъӣ галлюсинатсия кунад, дурӯғ гӯяду бо ҳамин итминони комил ҳамин маълумотро пешниҳод кунад, ба вай 100% бовар кардан дар кор нест. Беҳтараш ки хулосаи табибу хулосаи мутахассис соҳа бошад. бале, аз ҳамин сабаб ҳамчун ассистент хуб аст, лекин бо духтур маслиҳат кардан лозим аст ва ҳар чизе ки зеҳни сунъӣ мегӯяд онро кардан лозим нест аслан, махсусан дар соҳаи тиб. хуб, Хуршед, ташаккури зиёд. Фикр мекунам имрӯз ҷамъбаст кунем, бо то ҳафтаи оянда хабарҳои навро мунтазир мешавем то ин ки баррасӣ кунем. хуб, майлаш, то бозӣ. Ташаккури зиёд, бо мо бошед ва то бозӣ дар ҳафтаи оянда.